салому алейкум, бародарони азиз. Хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Имрӯз мо каме хоб нарафтаистем. Шаб шидааст, кама хоб набурда истааст. Баъд аз кор омадем. Ана то он даме ки бародаро бояд биянам кор ҷамъ шавам. Педарако хостем ки қати шумо ҳам суҳбат шавем. Шумо чӣ ҳол доред? Касе ки хоб неста гуфтем ки биёин марҳамат. Ҳама каса салому алейкум. Ина бародаро дар нисми шаб хостем ки қатъи шумо ҳам суҳбат шавем. Бисёриё одамо дар нисми шаб занг мезананд. Ана баъд вақте мегӯӣ ки бародар мақсад чӣ қадар дер занг мезанӣ, алейкум ва салом, мега ки ана соат ҷои шумо дар чанда? Дар ҳақиқат алейкум ва салом. Дар ҳақиқат дар Россия ҳар як шаҳр ва алейкум ассалом, ҳар як шаҳр ба худаш чӣ дорад? Вақту соат дорад. Шаҳрҳо фарқ мекунад. Барои ҳамин мо ҳеҷ хафа нестем бародаро. Кадом вақте ки мо занг задем, мақсад мо набардоштем, шумо ҳам аз мо хафа нашавед. Алейкум ва салом, алейкум ва салом. Шумо ҳам аз мо хафа нашавед ки мақсад мо дар ичем хоб аллакай як бор хоб рафтагем. Ресо кай чарте мешавад. Иншоалло шава хабартон мекунем. Мегам баъд аз якум ҳар рӯз мешавам. Кани бинем чӣ гап мешавад. Шава иншоалло бо хабартон мекунем, худо хоҳад. алейкум ва салом. соз раҳмат, шукронаи худо хутон созе, саломатиё хуба. ҳамҷа хоб набурда. Гуфтем як камтар шаҳрро тамошо кунем. алейкум ва салом. Инами дар шаҳри Екатеринбург ҳамин хунара ба ҳамин хотир хардем ки аз ҳамин ҷо тамоми ҷоро мебинем. Панорама меган ҳаминҷа. Короче, ҳамаи тараф меган 360 градус, агар нагарди 180 градус ҳастай рости гап. Неки ҳамаи ҷошам хеле хушрӯай мебин. шаҳри Екатеринбург. алейкум ва салом, алейкум ва салом. ина бинем чӣ хел шаҳри хушрӯай. алейкум ва салом, алейкум ва салом. раҳмат барои ҳамагӣ гуфтантон. зинда бошед бародаро. чӣ ҳол доред шумо? ин дар шаб шаҳри Екатеринбург бинем чӣ хел шаҳри хушрӯай. кӯкани як лайка гуфти гапо зер кунед. лайка биҷиқин ки ба фикр мемиёдам лайка наҷуфта мебра мерава. хутон созен ҳама бахшиши як галон аста уй қаҷон очилдагим баромад илтимос айтин майли иншоалло низом худо хоҳласан айтаман. Чӣ магар хоб нестед? Не хоб нарафтед набурдестад. куҷое ки Екатеринбургда якай бебелада таганския навасибе иҷа соат 1:35 рисо кайо меша. саломат бош. соат 1:35 айдавоҷа. ҳоҷӣ дар чати рӯз кадом одамо рафта метавонанд? обод бошед, саломат бош. Чӣ гапа ҳоҷӣ? ҳеҷ ҳама тинҷа дар бораи чатер нерест. дар бораи чатер нерест. ҳама рафта метавонад. ҳама рафта метавонад ба шарте ки ягон сабаб дошта бошад. мақсад оз ҳастанд бародароне ки студент ҳастанд, донишҷӯ ҳастанд. мақсад ва ё метавонанд рафта ҳастанд бародароне ки ба хизмати ҳарбӣ мераванд ва ё метавонанд ки бираванд. бо ҳастанд бародароне ки командировка мегем ай Тоҷикистон. алейкум ва салом. ай Тоҷикистон командировка омадагианд дар дигар давлатҳо ҳамо рӯз мондагианд ва ё метавонанд бираванд. коргарои давлат метавонанд раванд. одамҳои калонсол метавонанд раванд. одамҳои маъюб метавонанд мераванд. аниқ нест ресо кайо мешавад. ана бародарони азиз як чиз дигарро қайд карданем ки бисёр одамо хафа мешаванд ай посолство ай консул ки барои чӣ мо 2 бор 3 бор номумона навистем, роӣ кардем. мақсад мо нарафтем. ҳама рафтестем, мо нарафтестем. аниқшда ҳамея ки бародарон ва хоҳарон модарон ки шумо мақсад дар очирати шумо мақсад шумо очирате ки шумо бояд вай кунем биравен. мумкин ки шумо ҳазорум одам бошед, мумкин 2,000 одам бошед. дар шаҳри Екатеринбург мо фаҳмидем ки 3000 одам рӯйхат шуда. олиям рӯйхат кардесам. саломат бошед. аниқ пули билетҳо чанд сум бошад? 22400 бад рейс ай шаҳри Екатеринбург. иншоалло гап хабар мешавад дар бораи ҳамин границо. баъда якум иншоалло ки бояд маълум шавад. худо хоҳад. ё исми ай ҳисоби имо мақсад занг мезананд. ҳамаида камтар вай мешавад, дас мешавад. бародарони азиз ҳамин хел
اینه برادر ما شهر توس تیوی در بدرین اوبلاش یک کلیش نمیدن اپلیکه کانالش پرستگیه. حالا دوستان عزیز درباره چت نیریس گفتین ای مسکو چی چند سوم باشه؟ ای مسکو فقط ایمون پاسول میپرسین دیگه جودا کنسولای مسکو دا فقط پاسولای ای پاسول میتونین که فهمین. ها برادران عزیز در حقیقت بسیار آدم نویستن که اگه سوال در جواب میدادین توجیسون که گرجدانی میتوند در چت نیریس برای گرجدانی نگجو گرجدانی میتوند گرجدانی نگجو گражданин наисте халос ана сентябр иншалла насиб боша кушода шава бо хабартон мекунем бародаро ана неки шумо амиқа хабароро мо амиқа гапо амиқа корро медарем давода мекунем шумо я лайка баъзе намемонем медурем чи гап хабар нест мебурем мерем лайка аввал биҷухин институсон шаба биҷухин паҳнаш кунем тема пасоласта москва карантин ҳоҷӣ намедонед дурух мегӯяд рости гап аниқша намедонам барои қама аниқ гуфта наметавонам ки дурӯғ мегӯяд ки рост мегӯяд ин назди худованд худаш медонад. Салом ба якбори дигар. Валиҳоло мо сари 4 навишта будем. Ман зани кӯдакам роӣ карда наметавонам намешавад. Ака ҳоҷина хобаш бурдагӣ чӣ бало ҷавоб намедиҳад. Ҷавоб метиҳам не иншалло ҷавоб додистам ку бародаро чия ана и вобаста аяму консулу пасолай бародарҷон мо ягон мисол дастмон дар рӯз нестай ба ягон ҷо ки мақсад барем бирасонем ба ҳамин хотир акака насиби тақдири ҳам ба кадом нафари да ҳастай ҳамун рафтестай даам самолёт мо нишон додем ки киё рафтестанд ҳатто одамои рафтестанд ки намешносем намедонемшон неки парвоз ка рафтестанд бо одамое ки мешносем медонимшон пардан рафтанд лайкум веста подписаться кардагиам видеоро тамошо саломат бош бародарҷон саломат соня худо нигаҳбон бошад тоҷикистон ба паспорти русӣ бираван чати не бародарҷон паспорти русӣ қатъи ки ҷо меравед паспорти русӣ ки ҳамин россия да биши не намешава рафта иҷозат нестай барои паспортҳои русӣ барои паспортҳои русӣ абсолютно мумкин нестай фақат ба паспорти тоҷикӣ чати нерес ай тарафи давлати тоҷикистон мешавад ай тоҷикистон ба россияро холӣ меояд бисёр вақт баъд аиҷа одам мегира мерава ана бародарони азиз ба ҳамин хотир хай мардуме ҳастанд ки паспорти русӣ дорад ай тоҷикистон мегарданд меянд баъд аиҷа мешинанд мераванд бо инаи граждании тоҷикистон россия фақат ай тоҷикистон омада метавонад. нахе бародарони азиз дар бораи чати нерес ҳамин қа гапҳо гуфта мешавад ки ба паспорти русӣ рафта намешавад ба паспорти тоҷикиё паспортҳои тоҷикидоро рафта натонистестана ҳоҷӣ мегӯянд через мешавад ростай 35 000 рости гап ман ҳамин дар бораи ҳамин чизҳо ягон хабар надорам медошту мегуфта ака ҳоҷӣ агар ҷавоб дода натавонӣ халқро саросон накун чира ҷавоб дода наметавонам ту гап зан ҷавоб тиҳам ана чизи дурӯға ман чӣ хел ҷавоб тиҳам то ин ахад мара бигӯ ки ман чӣ хел чизи дурӯға ба ту ҷавоб тиҳам ана ман посол нестам консул нестам одаме ки мода савол метиҳад бояд худаш бидонад ки чӣ савол метиҳад дар бораи билет дар бораи чати несе гуфтин чӣ хеле одам меравад ман гуфтам ки ҳам хеле одамо мераванд ана гап нест оҷизинаш саломаш имрӯз билет гирифтам ҳага мепарам москва душаме худман насиб буд ки на билете гирифта бародарҷон шумо гап занед рома мавлонова шумо гап занед ки билета чанд сум гирифтен ва чӣ гирифтен анги ҳам гуфтен бародаро ай пасол гирифтен айги ҷо гирифтен пасолста мери ранги ҳайвон милла мекунам билет 37 000 хайр роҳи сафед худо нигаҳбонтон боша роҳи сафед ине бародар мегӯянд ки 37 000 и посолста якҷо боша пас худаш фақат дар москва мешавад ба фикрам ки москваро дар назар дорад ин як кас мегӯяд ки москвада 37 000 мо рости гап ба ҳеҷ чизо хабар надорем барои ҳама қа мегӯем мо наметонем хай дурӯғ бигӯем ранги баъзеш хай метонем камкам дурӯғ бигӯем не ки яка бисёри бад не пасол гирифтам ай пасол гирифта ин мардаке занаке мавлонова чанд пул 35 000 ай пасол саломат бош москва фаҳмо ассалому алайкум ака границо кай кушода мешавад иншалло номуаллим аст худо хоҳад кушода шавам хабартон мекунем ҳозирашда номуаллима иншалло насиб шава хабартон мекунем бародаро мо ҳам ҳамин кӯшиш медорем ки як ҷо хабар биёрем
ягон билет бифурӯшем, ягонашон дар зиндагимон кор кунем охои. инам хеле гап хабарҳое бародаро. Ассалому алайкум. алайкум ассалом бародари азиз, марҳамат нарисен кардани мисол чи саволи дорем. оиди пасол консул мақсад метонем ки бирин хитон саволтона дар ҳамо бирем. дар инҷа мо қана истем ки касе хов неста биен чахчах кунем, шаҳрро тамошо кунем. мо баён на посол кор дорем, на дар консул кор дорем бародар, на ба рафтани шумо, на рафтани шумо. бародар дар куҷое ки Тимур ҳастем? мо дар маркази шаҳре ки Теренбург дар Таганск ҳастем ва дар вайнера кор мекунем. мо бародаро салом ва алайкум ассалом. мо ҳам ранги шумо як инсон одам ҳастем. мо касе ки мақсад алайкум ассалом каме ки мақсад вақт надора, мо вай маҷбур намекунем бием бишин гапҳои моро гӯш кунем ё мо дурӯғ мегӯем. Екатеринбург 36,400 ҳазор рома аҷоб фаҳмидӣ, барое ки ҳама 22,400 гирифта буд учатери гузашта. ай пасоса нагир, аз тур бигир, охир 22,000. ай тур мегири, ай мо ба мо сам хеле 3-4 моҳ ҳамин рӯз я занак фиристон мода ки 3-4 смс ҳар моҳ я смс меяд ки мена ҳам мақсад 10-да ё ки 12-да ё 16-да рейс мешава, шумо да мақсад метонем бирем билет бихарем, ба ҳамон билетҳои харидагитон метонем парвоз кунем. ҳам хеле мегӯяд 2-3 моҳ рӯӣ кардесан ҳеҷ не ки бипарем. барам бародарони азиз, ба меди ягон тур пур нашавем. хуштон да сар бигирем, чате нереса, ягон кас фурӯхта наметавонад ба ғайри посолство. аз посолство нагир, аз тур бигир, охир 22,000. тур гуфтесам ку ба меди тур нашем. даже мо аэропорта савол ҷавоб кардем. аэропорт гуфт ки бародар махсус гуфт ки у нас билет нету, граница Россия закрыта. а посол чи бизанем, кольцо аэропорт бизанем мебурем. слушай, стакан воды принеси, пожалуйста, холодного. У этого рядом автона посмотри. خیلی برادرها میگن بینی تا توزه کن برگرده همه دروخه. میگن عمر جان ابوبکر با بینی ما چی کار داری؟ یا که بینی فقط میتکی حاجی خودت نمیدونی چرا کرده؟ نه برادر جان ما در چرس کار نداریم. دویم اکا رو چوکه دیگه چی برادر جان ششتی منجا حاجی کنکرید نکره حال میشن. зулайхо калимотова номаълум, ба худо қасам намедонам, агар мегуфт. Водички принесите какой-нибудь, 1 стакан хотя бы. Там есть. Азор рахмат. Тогда это сумку открой, там у меня кока-кола есть. Холодный в холодильнике. Принесите. барои ҳамон мо конкретни мақсад ҳеҷ ки конкретне ҷавоб дода наметавонад. то пагара чӣ гап мешавад. барои ҳамин эҳтиёт кунем гапҳои мақсад беҳудаву бемаънетона партои нуса. касе ки мақсад хоҳиши гап зада надорад, хоҳиши салом бародар ғариб иншоалло стакан принеси. зачем мне это? ҳоҷи якум у меня в сумке. вот в том сумке. рама салом бародар ғариб иншоалло ҳамаш иншоалло хуб мешавад бародар. ҳоҷи баъди якум маълум мешавад. абубакр ту худат бинӣ та тоза кардан наметавонӣ баъд халқро ханди ва мисли маймун брат раҳвӣ мешавад. иншоалло насиб худо хоҳад ҳуй шава хабартон мекунем. дар интернет мегӯянд ки ҳар моҳ баъди якум ҳуй мешавад. ман ҳамин қашан медонам ки то агар карантин дар тоҷикистон буд нашава, ягон рейс пес ҳуй намешава. ин ҳамаш вобаста ҳамон карантинаи бародаро модарони азиз, ҳамаш ҳисоби карантин тоҷикистон. тоҷикистон сад карантин дора, иҷозат наметиҳам рейсҳои обычная ёки гражданинои дигар давлата. барое ки вақте ки давлат кушода мекунад, аз тамоми ҷоҳо ба тоҷикистон мераванд, бисёриҳошон баъд ҳамроҳи худшон бо ҳамон беморира қачон мебаранд. ба ҳамин худ иҷозат наметиҳам.
ки зиёд нашавад. Инем ки бародаро, ина шаҳри Екатеринбурга подсвоӣ буда. Умарҷон Абубакр ба пуррагӣ навист. Ба фикрам ки Умарҷона қар кардагия дигар ним урусиву англисиву хитоӣ наистида. Подсвоиво будаш чи? Инем ки бародарони азиз, мо бини операция кардагием шонаи худо бини созай, фақат ки ҳози лечени дай. Камтар лечени кардесем маз паз мекунем. Кам овоз гирифтагия ҳеҷ гап надорад. Акаҷон мо бурем депорт мекунанд. Иншолло бурем, не худо хоҳад. Депортро намекунанд. Аввал соку саломат бурем бародарҷон. Астағфирулло. Меша бародарҷон гапои вай назар саломат бош. Ҳеҷ гап не. Машин кай на прокачка. Бародарҷон илтимос ва хоҳиш мекунам ки гапои қабе назанем. Ака мо бурем депорт мешавем. Иншолло ки ҳичи намешавем худо хоҳад. Не ки дар насиб то агар депорт бошад депорт мешавем. Ягон ташвиш накашем. Ами куча қади гузашта иса бошам саг мегаза бугӯям мегазад. Ами намегаза бугӯ рафтам ки таваккал ба худо ки бародарҷон дар насибат чизе боша. Агар ту дар ҳами ҷамъ боши дар насибат боша депортат мекунанд. Бинем шикастагӣ буд гудакимда ҳавай операция кардем. Алейкум бассалом бону. Абдуллоҷон ҳамин просто шикастагӣ буд дар давраи ҳамин ҷавонӣ гудакӣ. Чӣ шуда? Аморо операция кардем, ҳеҷ кум накардем. Ҳамин рӯз бо як модар занг зад, гуфт ки як апа занг зад, гуфт ки ҳам бинита чанд қадар операция кардӣ, чӣ хел операция кардӣ? Фаҳмидем дар баниса будӣ. Ҳамаша фаҳмондум, додум ки платникни барвақта тезтар мекунанд, метавонам то дакмина дошта бошем. Баъд 100 чанд ҳазор. Аги депорт мекунанд, депорт кунанд, хай таваккал ба худо охӣ. Саломсозӣ хубӣ ягон пешравӣ ҳаст дар бораи граница? Иншолло ҳастай, чӣ ма неста. Рейсои чартерни қади рафтесан, ҳама одамое ки чунан рӯйхат кардагиян ҳамо парида рафтесан соку саломат. Ана шукронаи худо як рӯз ду рӯз дар карантин мегирандшон дар Тоҷикистон. Баъд давомш мераванд, зиндагишона пеш бурдистанд, рафтестанд. Рафтесан бародаро. Ягон гап хабар иншолло бо шава хабартон мекунем. Ана пешравӣ ҳама қайки чатерни рейсо иншолло ки пайдо шудан. ҳамин интернетда меган ҳар рӯз як рӯз пас меган чатерни рейс мешавад Москва. Чум ҳамин ютуба бовар кунем гуфтем гапо ёи ки шахсан ман тамоман боварӣ надорам, на ба одам боварӣ дорам, на ба интернет. Кадоме соку саломат ба ватан баргардем. Паспортора алло мекунем. Мара депорт кунанд, дар ғарибӣ хор шудам бародар. Про 007 худованд хорат накунад. Хорира надидай бародарҷон, хорира надидай. Одам худованд ки хор кунад дар ҳамун давлати худшам дар ҳамун ҷои шам хориш мекунад. Хорира надидай бародарҷон, худованд хорат накунад. Хорира оли ман сиёмка мекунам бародарҷон, нишонтон метавонам баъд мебинем. ҳоҷӣ ҳамин документом тамом шудай то 15 сентябр гашта мешавад. Гаштан гири бе ташвиш иншолло. Не ки одамои чира патентдоро рамози чӣ кардестан, штраф кардестан яхеша. Чӣ дуз дидӣ ки шикаста бинита? Умарҷон Абубакр. Оли бугум чӣ дуздидан, баъд та мераем дуздӣ мекунем. ҳамун чиза. Салом ҳоҷӣ, як хизматай як бор ҳо бугӯ ҳо. Акаҷон ман чандин бор сафорат рафтам, намомро навиштам, ҳеҷ кас навбат ба мара барасад. Чӣ хел кунам ки ягон маслиҳат те ака илтимос? Майли ҷон қатъӣ чӣ кор кунем? Саато бегара брада пеши ҳамун посол бес бугӯ ки чӣ бо очират ман нарасид. ҳамин қасаол вай маслиҳат дода метавонам ки ҳамун пеши посол мера савол ҷавоб қатъӣ ҳамун посол мекунӣ. ҳавай бояд вақти ба прагӣ шуморо саволтонда ҷавоб диҳад. мо вақт гуфта метавонем ки бисёрш мегӯяд ки посол кор намекунад, занг мезанем дасту правилно дар соати 6 бега, 7 бега, 8 9 10 бега занг мезанам, баъд
посол консул ҷавоб наметиҳад. Барин аз соати 11 барин то соати 2-3 бестен ба саволтон ҷавоб гиред, баъд авис омадан бигирен бе ташвиш. Аммо мо чӣ гуфта наметонем, барое ки мо ҳуқуқам надорем, имкониятам надорем, ки вақтам надорем ки назди посол бурем, аз ҳамон посол мо интервю гирем барои шумо, ки бигӯя ки дар ҳақиқат киё рафтестан, чӣ хел рафтестан, чӣ гапай. ана иншоалло ҳамаш ба хайрай, камтар сабр кунем, бо хуб мешава. чеки патент прописка карда мешава, ирака фмс медона. Рости гап мо дар бораи документ ягон хабар надорем. дар ин шаҳри ғарибона бикаштам мисли девона. Ту бовар мекунем ё не? Боварат мекунам бародарҷон, хидмам ранги хидтам девонаем. шумо одами аҷоиб, фақат корет сёмка чихели ҳоҷи. хуршед саидзода, салом алейкум. Ва алейкум ассалом. хуршед саидзода, хай гапа туғрия, фақат кори ман дар ютуб сёмка кардане. Не ки ту чихели муъмини мусулмоне ки кори ту фақат дар ютуб дуромадан, мақсад айби мардума кофтан аст. чандин маротиба рафтам, мешан ки навбат нарасидесте, ҳамаш одамҳои худашона роя мекунанд. анами гаптон бо онҷо нотуғрия. салом ака, амиҷа касал шидам, намедонам чӣ кор кунам, мебурум амиҷада очама намебинам. иншоалло худованд шифои комили тия. ҳеҷ намешава бародарҷон. агар тари ранги хид дори касалиҳо мемурдан, оли дар Россия тоҷик намемон. ака ҳоҷи хабар ҳаст, раҳо ҳуй мешава. номраи посолства тен ака, номраи посолства интернет мегирӣ фақат. ҳоҷи дар ҳаққи ҷиёнои мо иншоалло дуогӯ ҳастем. падараш аз дунё гузашт, дар Тимур рафта натонистам. бародар салават бар Муҳаммад ассалату вассалам. худо ҷоша раҳмат кунад. салом ҳоҷи коросозме, шукронаи худо толибҷон соз раҳмат. Таганс кор кардеста? ҳо, Тагански территорияш ҳамаи ҷош кор киста. саломат бошен. ин ҳами хел бародаро, кадоме ки мақсад барои наварбардорӣ ма, барои ютуби ма, барои видеои ма мақсад ягон зиддиятӣ дошта боша, ягон мақсад гап дошта боша, марҳамат гап занем, мо гӯш мекунем, ба ҳамаи саволои шумо мо ҷавоб метиҳем. неки аввал пешоне ки ғайбати як кас мекунӣ ё ки як каса айбшам мековӣ, аввал як бор варадники хита бу бикаш ки бу накуна, баъд ба дигаро мақсад ирод бигӣ. саломат бош бародарҷон, мо ҳама вақт иншоалло давоги бародарони ғарибем. салом алейкум бародар, тоқат кунен, иншоалло ҳаматон мерем ватан, худо хоҳад мерем. пекин кор накардеста бародарҷон. худованд аз шумо розӣ бошад. аз шумо ҳам худованд розӣ бошад. худо нигаҳбон бошад. камера тарафҳои ҳудудӣ ку ака, камера тарафҳои худуд ку бародарҷон, бахшиши зиёд тарафи ман дар мақсад додараку ҳастанд. баъзеша мақсад нороҳат мешавам, ба ҳамин хотир намекунам. иншоалло ки баъд бо суҳбат мекунам. ин додараку навай кор омадам, хона ки гармай, бача нороҳат мешавам вақти ана студентҳо зоишни ба рейсҳои чарте рафта метавонанд? бале, метавонанд. студентҳо обязательно рафта метавонанд. студентҳое ки аллакай таом карда бошанд, каникул бошанд, албатта рафта метавонанд. салом алейкум. алейкум ассалом. асомидин. ҳоҷӣ мегӯй ки пешравӣ шава, хабар мекунам барои саҳҳат. ҳозир бо мегӯй ки ман вақт надорам ки пеши посол равам, интервю гирам, нарая пеши посол. ай куҷо мефаҳмӣ ки пешравӣ ҳаст ё не? бародарҷон, вақте ки ҳамин борон заданиша, ира фаромӯш накунед ки вақте ки борон шамол шава, баъди шамол бисёр вақт борон мешава. ҳамун ҳамин границо ки кушода шава ё ки кушода шидани боша, аллакай хабар меояд. ҳамун бародаре ки дар посол ҳастанд, мода занг мезананд. раҳмати калом хамайдаку калом будку раҳмат. ана бародаре ки дар посол кор мекунанд, номрои моро доранд, иншоалло хабар метиҳанд. ва бародаре ки граница мераванд меоянд, ваёам номрои моро доранд. шумо ташвиш накашед, ман вақт надорам пеши посол бурам. не ки ҳастай одамое ки ба назди посол мераванд, иншоалло ана мефаҳманд. посол худаш занг мезанад ки ина граница, иншоалло консулда ҳастай бародароне ки мақсад занг мезананд, мегӯянд ки бародар ина кушода шед, мақсад табрик хирсандӣ ва ё хирсандӣ мо.
حاجی بلیداری کدام در کور باشه. برادران عزیز، من تماما اویکس هم این وقتی که نه باشید همه карантин саши авиакасам маҳкам кардагим на дарон недорум на берини билет. ҳоҷи 1979 инами бародароне ки бо ина мақсад номашон ҳоҷи ҳаст, мақсад ҳоҷи мондагиян 1979 соли таваллудаш худованд чанд карата ҳоҷи кина. ана мо вақт дорем не ки бо ҳастан бародароне ки дар шаҳре Екатеринбург мераванд, хабар метимуранд ки мақсад рафтем бо бародарон, модарон ҳатто ҳастай. ая хелам хеле марда ки мақсад ғайбат шида, ҳамун занако хубан ба худо қасам мераванд, миян мегӯянд ки ака мо мақсад билет рафтем, ҳамиқа рафтем, ина пасол ҳамиқа ина кай ки мисол хабар шавам бо хабар мерасонанд. не ки я хел мардак шанги занакай худаш гуфти гапо мерава, мефама, ҳама чира мефама ва намея ба занг намезана бигӯя ки мақсад бародаро да бирасон ки инам хеле гап хабарай. неки ҳастай занакои шердиле ки ҳами гапам мегӯянд. модарони азиз, салому алайкум ва раҳматуллоҳ. аҳлидин ва алайкум ассалом. варадникои буй умарҷон худ кира дар назар дорем. ҳамун одамоеро ман мегӯям ки аввал мақсад чем ғайбати якдигар кардан варадники чак букаша. ин маъноеро надорад ки варадникис буи чиз мекуна намекуна. ана бародарҷон ин маъноеро дорад ки аввал хита ами таълими тарбияи дуруст бите, баъд як каси дигара насиҳат кард. шахсан ман ягон та шуморо ягон бор насиҳат кардам, накардам. ягон тутунда кор надорам. ба ҳамин хотир пеш аз оне ки маро як чӣ мегӯед, шумо худтона аввал як бор гашта нигоҳ кунед ки шумо ягон камбудӣ надоред. агар шумо ки камбудӣ надошта бошед, як каса ғайбат намекунед, значит камбудӣ дорем ки як каса ғайбат мекунед. маро ғайбат кардан гире, ман парво надорам. агар бо ҳамин ҳоҷиё, муллоҳо, домулло, шайхҳо, дуздо, ғарро, баддо, гандо, хуббо, ҳамин хел одамо бо агар маро ғайбат кунад, ман бисёр хурсанд мешавам. 28 рӯз шид бекор хом ака, ба фикрам шумо кай ҳуй мешавад роҳо акаҷон, ту ба насиҳата нести. ман нафаҳмидам умарҷон, ту дар бораи ки гардистай, қати ки гардистай, ту дар қати ягон подпиши гардистай ё қати ма гардистай? ту ба насиҳата нести. рост мегӯӣ, ман ба насиҳата нестам, барои ман ақл дорам, не ки ту ба насиҳата бошӣ. хуш омадӣ ака. мақсади эфиртон чӣ буд? мақсади эфири мо чақчақ кардани ин шаҳра дидем, кадоми хов нестай, марҳамат бия тамошо кунед, ин шаҳра тамошо кунед, ягон чӣ нестай, ягон чӣ нестай. ҳоҷи Гринвич магазин одежда обув кушодаги ягонташ. рости гап не, ба фикрам кушодагӣ нестай. барои рӯзман рафтум, бисёр ҷош маҳкам буд. салом алейкум Анатольевич, лицензия рост данов когда чатер разбудит, когда чатер разбудит. Да дунё зоёев я чита нафаҳмидам гапта. умарҷон Абубакр, агар мо ба насиҳата набошем, шояд ки шумо ба насиҳата ҳастен, худованд ҳидаятон куна, фақат ғайбата кам кунед. ин шаҳре Екатеринбург як мусора даф кун. бародарҷон, хай ака барои ягон каси шумо мақсад мусора, барои ҳазор мардуми тоҷик иҷа бо гуфти гапо ижтай мегӯянд. ана мехиранд мегардан, бовар ки як хелш қати гап зана меша, мегӣ ки оташ Путин боша ё губернатор. дар ҳамин Екатеринбург як хел мегардаги, дар Тоҷикистон ҳамон хел гашта наметавонад. як хел катагӣ мекунанд ки мардак борида честно говоря гуфти гапо. шаҳри Екатеринбург чува шаҳри хуба, саломат бош. ин бародаро аз ҳамин шаҳр кор карда вайсанд. салом, нафурӯхти каналтао зерам. бародарҷон, фурӯхтанишам тоза лобойка аз $5000 бутан метимаш, $5000. лобой время $5000 бутан метимаш бураҷон. ана ба $100,000 охи тугрӣ намегира, ба $1000-2000. ана ман кам ки занг задам, бародаро пурсидан, ана нархи кам кардан, ба ҳамин хотир надодам ша, мақсад нафурӯхтум канала. ман ки ғайбат кардам? ҳоҷӣ дурӯғгӯ тӯҳмат мекунӣ.
умарҷон, ҳазор раҳмат барои гапот. Оз ман туро мехонам, гапота гӯш кун. Ана дурӯғ нагуфта бошӣ, тӯҳмат кира ман дурӯғ гуфтам. ҳоли иншоалло ҷавобот метиҳам. Ана мега ки кай ғайбат кардам, ози ғайбат чами. Ғайбат кардан таби Умарҷон як бор ғайбат кардан таби ин чӣ хел одами хуб асти ки ту ба насиҳата нести. Ин як гапот мара гуфтай. Варадникит бӯи турсик мекуна ай худат. Ина Умарҷон диди гапи задагита. И гапе ки ту задаи ку худотро назана, баъд кира бизана. Ман надорум варадник. Варадник надорум озид. Барое ки майкаам надорум дар танам ростига. Беварадникам. Якам дуюм ки мо дар корхона кор мекунем, моро ҳар рӯз як сар форма метиҳанд, як сар формалиш мекунем ки ана билайн аста 3-4 та майкаи билайн дорем. Як майкаи чӣ дорем, як майкаи блогер дорем, дар танаи нададар мерӯ. Ана бӯи чизе кина накина ва барои худ мезеба. Иншоалло ҷавоб метиҳем дар WhatsApp. Фарход, ин гап ту гуфтӣ. Ман нагуфтам ки бӯи турсик мекуна бародарҷон, дурӯғ. Ина диди тӯҳмат кунита. Ман гуфтам ки аввал варадникта бӯ бикаш. Фаҳмиди браҷон? Ман гуфтам аввал варадникта бӯ бикаш. Ту навистай ки ана варадникат бӯи турсик мекуна. Худованд ҳидоят куна бародарҷон. Хеле гапҳои ҷои тари гапҳо нест. Гарчанде мақсад бисёр бачаи хуб бошӣ, бо хубтарша ки гапҳои сахт назада. Чӣ дар кор? Ҳама ту намешава. Яке ҷанг мешем бародарҷон. Яке ягон гапи сахтат мегӯм. Ман беҳад бачаи тезам. ҳоҷи сар сафед меша, қати хеле подписчика ҳеҷ гап надора, ҳамаш тобу меша. Ҳамин Умарҷон бо яке подписчикои пешқадам меша, ҳоли нигаҳ кардан. ҳоли мо ба насиҳата нестем, ки худаш ба насиҳата ҳаст, ҳоли моро насиҳат мекунад, ин ки худаш ай мо дарс мегира, иншоалло насиб боша. Мега ки адабро аз ки омӯхтӣ? Аз беадабон. ҳамин акай Умарҷон Абубакр ба фикрам ин занакай, мардакам нестай. Занакай ба фикрам. И аймо мо беадабем, аймо вай мегира. Ана адаб ёд мегира. Ба фикрам ин мардакам нестай, барои ном мардаки нестай ки навистанаш як фели занаки. Ҳастай занакое ки мақсад моро шу мебинанд, ҳатто занг мезананд, блогер чо мегӯянд, як гапҳое мегӯянд, як чизое мегӯянд, бовар ки ай хандара мемӯрӣ. Ва алейкум бассалом. Алиф Файзуллоев, хуш омадӣ. Алейкум бассалом. Худо нигаҳбонтон боша бародаро. ин шаҳре ки дембук дар шавем бекор мудем, чақчақ кашидем. Ана бе акай Умарҷонам намешава. Ям бо камкам прижнёи сара бояд чикнакун. Хай дига чӣ гап хабарай ку гап занем бародарони азиз, дӯстони азиз. чӣ ҳол дорем, чӣ гапай дар тарафҳои шумо, дар куҷон, дар чӣ аҳвол ҳастем? имрӯз як навор парстум. як видеои нав парстум дар бораи ҳаёти муҳоҷирон дар шаҳрҳои Россия. ям кас дуромаи тамошо кардааст ё накардааст? Записка тамом шуда нашидааст? Як навори нав парстем. ана бо гуфтем ки кадоме мақсади хоҳиш дора, имконият дора биёя. ҳоҷӣ раҳо кай роҳ ҳал мешава. ҳоҷӣ раҳо кай ҳул мешава. иншоалло насиб худо ки рӯз шава, номаълумай маълум шава, хабартон мекунем. даҷон иншоалло ҳоҷӣ саволам дар ҷавоб нада. Иншоалло Фарход ҷавоб метиҳам. ҷавобтум ё даиҷа. алҳамдулиллоҳ ҳама сад ҳозира шуда. ҳоҷӣ худо нигаҳбонтон бошад. якум дар роҳҳо ҳуй мешавад акаҷон. ака мегӯянд ки ҳуй мешавад, лекин номаълумай. Алейкум бассалом. ҳоҷӣ ҳоҷиев ва алейкум бассалом. ҳайдар, саволи мо чӣ? саволи ҳаматон дар ҷавоб метиҳам. агар саволтона дар поёни ҳамаи гапотон нависем. саволотон нависем, худо хоҳад ба саволотон ҷавоб метиҳам. ягон мушкилӣ надорад дӯстони азиз. мо ягон вай нестем ки мақсад барои як саволи шумо рафта 1000 китобое кунем. мо ростомад саволода ҷавоб дода рафтан мегирем. саволои ҷаҳонбинӣ боша, гуфти гапҳо ҷаҳонӣ боша.
ана саволи осон боша, саволи танҷ боша, танҷ ҷавобша мегардонем иншоалло насиб. гап занед саволотон дар бораи чӣ аст. ана дӯстони азиз, ин эфири мақсади эфири мо дар чӣ аст? Мақсади эфири мо ҳоҷӣ дар магазини телефонҳои фурӯшӣ ҳаста? Бале, дар магазини ма телефони фурӯшӣ ҳаста, фақат кнопочни сенсорни не. Салом алейкум ба салом Садирдин, худо нигаҳбонтон бошад. Толибҷон, ҳо ҳаста, фақат кнопочни. ана дӯстони азиз, мақсади эфири мо ҳамин хелае ки шаб хоб набудист. Чах-чах кунем. Як касомон дар ҷои мо нанду. ҷошо меёфтед? Ама чӣ намехӯрем? Чӣ аст? Намехӯрем? Намехӯрем? Бир мурғаб кунем. Намедонам чизе аст, бир ташкил кунед, касам мехӯрем. Алейкум ассалом. Салом алейкум. Сози хуби ака, соз раҳмат. Гап нест ака, бошед. Саломат бош Садирдин. Муҳаммади Амирхон, худо нигаҳбон боша. Хуш омадед. Раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон. Худованд ҳамавақт нигаҳбонтон бошад. Дӯстони азиз, мо намехоҳем қатъи ягон кас баҳс кунем, ягон каса мақсад хафа кунем. ҳоҷӣ ҳамин духтура намераша роид кардам ютубда партош. Духтури чӣ буд бародарҷон? Тоирҷон Ҳасон, духтури чӣ аст вай? ай гапҳои сахта пасту баланд задан дар як пешниҳод кунен, як гапҳои хуб бизанен. Дар ҳамин карантин ҳама ози ғир гирифта шиштагӣ. ҳамин як сӯзан бизанем мекафа. Як тиш хидам бародарҷон. Дигар созем, дигар шукронаи худо соз бародарҷон. ҳоҷӣ мардако ҳамин рейси душанбе сум додан ба консул мурғ, занҳо гулако мондан ва ҳамин мардҳо чӣ мегуфтед? Ҳайдарҷон бародарҷон, дар ҳақиқат мо ҳам самолёта дидем. Бисёр одамо қатъи кӯдакошон буданд, занакҳои калон буданд, дурини ҳамун рейсода. Ака рости гап ира ака аниқша хито нарен дар ин рейс надоре набинен, ака ҳичи гуфта намешавад. Саломат бош, дар ҳақмон дуо кун. Зарифҷон, дар ҳақмон дуо кун. ҳоҷӣ мери телефон харидан, нархош чанд сум? иншоалло пага бурам, нархоша бо худо хоҳад ба шумо мегум. раҳмат, дар гапот зинда бош. Мардак шумо ҳоҷӣ ду пагона хта гарине мегирӣ, худованд ҳидоят кунад. раҳмат ака, шумо худо нигаҳбонтон, саломат бошед. ана Умарҷон, охир қатъи ту ҳайфай гап задан, барое ки ту занаки, ман тура гуфтам ки ту занаки мардак мешини, ғайбат намекарди. ана дар пагона ҳамун одаме ҳасте ки мақсад тура ба дунё овардай не, тура сабаб шидай, барое ки модар ҳеҷ маҳал якиҷа гунаҳгор нест, падар тим боле. Туда ҳамун ҳамсоятон ба фикрам гунаҳгора ки туда камтарак вазъиятат вазмин ғалидага. Ман рози фаҳмоду бародарҷон ки ана дар ҳамин карантин ҳама ғир гирифтагӣ дам кардагӣ, сӯзан назаки мекафа. одами беномуса чизе бугӯй механда. фаҳмиди? Ҳайдар зир ту номус медошти, агар намехандидаи гап ман. худо нигаҳбонтон боша. Действительно, бародарини азиз, мо шумо дар куҷое ки Екатеринбурги мо дар ғарибием чи? Бале, мо дар ғарибӣ ҳастем, дар шаҳри Екатеринбург, дар тарафҳои Таганская. худованд ҳаматона нигаҳбон бошад. дӯстони азиз, мо бо шумо ҳастем ва дар хизмати шумо ҳастем. бо ихтиёри худамон ягон кас моро маҷбур намекунад ва мо худмон ҳам гуфти гапҳо маҷбур намекунем. ҳарчи аз дастмон ояд ҳамон чиза мекунем. Як бародар, як дӯст доштам, фақат ғазбон мекунем, чӣ гап мефтам, чӣ зурӣ мекунам, масалаша фақат мегуфт ки гӯш ки метонистагита бигӯ. ҳар чире ки метонен ҳамон чиза бигем, ҳар чиза наметонен мақсад гапҳои зиёд лозим нест. саломат шуд. алейкум ба салом. бошед, саломат бошед. шумо дар
зинда бош Ҳайдарҷон, агар хафат ка бошам бахшиш апайҷон, модар боши ё модар ё апа боши апа, бахшиши зиёд агар хафа ка бошам. Ну-ка мне чуть-чуть дай, пожалуйста. Это дай, это. Надо, среди хлеб поставь. На, водички тоже. Сейчас я зайду к тебе. Переживаем, братишка, я рядом. 1400 я сегодня тебе дам. Да, я всегда рядом. Она яки ма буду хафа ка бошам бахшиш мона мехостам. Барем ка ҳар кадомет чӣ гапе ки гуфтанӣ бошед, мард бошед, мақсад занам бошед, мардона рафтор кунед. Гуфтум ку аввал хитона нигаҳ кунед, рангрутона нигаҳ кунед, бинед ки ба ҳамун гап ба насиҳат ҳастем. Оромиши қалб чӣ ба намекунед бародарҷон, сухан кунед, любой чӣ бача ҳама садай бародарҷон, любое время хизмат. Ҳамин бекор бошам мекунам ё ки ай дастам бия дареғ намедорам бародарҷон. ҳоҷи боша обтори ҳоҷи ханой не ҳуй накаям, қадои кӯча ҳуй кардагиам, қадои кӯча ҳуй кардагиай, яна фақат палатко ҳуй кардагиам, дигарош ҳуй кардагӣ нест бародарҷон. Чё, мы не спим сегодня, что ли? Что у тебя? Наушник? Рахман. Водички дай, пожалуйста. Наушника сахар мемона бегания медозам. Представляешь? Ака биз дона як маърифӣ мекун ака. Ҳоҷи ролтон тайёр шуд, биё бизанем. Саломат бош, ролтон не? Ролтон аз ҷои кор да мехӯрем бародарҷон. оромиши қалб. Инам 15 нафарай бародаро кадоми хоҳишмандай оромиши қалб бидрояд. тамошоам накунед, я дастгириш кунед, я 20 дона подписчик дар филе барои 1000 та ба фикрам бидроем, бинед кадоми хоҳишмандай. марҳамат. ин бародар хоҳиш кард, ина мо гуфтемез. умарҷон Абубакр, худованд ҳидоят кунад. даҳани ҳаром не бародарҷон, бахшиш апаҷон. من چند بار نصیحت کردم، نصیحت نکردم، من просто گفتم که چقدر نشم. من یه بچه تیزم، دهنم بزه باید، با گفتم تا بچکی گفت کردم. خدا باشکر که من کم ترک صبر میکنم، توقعت میکنم، تو را اکورات نمیکنم. اگر اکورات میکردم، اولی پاتینکوی پود با فکرم که شکوف میشید، نسکیات شکوف میشید. ай патинкод мебурмад. Чӣ дар кори адашман беҳуда? Худо ҳидоят кун, гаҳбон бишон. гап нест ака, ба худо гап надорам, зинда бош бародар. айне ки туро ғам додем, ҳеҷ гап не бародарҷон, раҳмат. якум одам дидам ки сухан не нагуфтан. Зинда бош оромиш қалб. Ту бародари чӣ матлаб немегӯ. Зинда бош. Бошти. Саломат бош. Бахшиш да то. Баъди ки ороси ҷавомам додарон набуд, ягум чӣ нафурид бихӯрам. Ҳамин се кас меа пир мехӯрам дига ҳам. Штиё меояд. ҳавас мекунам. Бо ҳамин сиёвиш хушум мехӯрам. Хом мерам мехӯрам. Раҳмат. Баъдам ин ягум касам, ман мисол кор надорам, ақурат намекунам, каса чақа нестам. Чақам нашинда. ҳамин элчаи занбур агар бикӯӣ, занбур мехезад, мегазад. Агар дароз кунад, намегазад. Садруддин Сулаймонов, радиои Озод бидро бародарҷон, бародари ё ба фикрам эштоятум раҳмат. Ҳамуҷа дуроин суханҳои баадаб гӯш кунед. мегӯям бо саг сагӣ рафтор кун, бо хар харӣ. ҳамо
Какой привет, такой ответ. من با میگم تو که من برداشتم یکم تو در کار ندارم کدوم خویشمنده مرحمت بیا لایک کبیج فراموش نکنید که انا ها برداشتم انا لایک کبیج خیلی چخ چخ کنید کدوم را میفورا یکم سوالش مرحمت سوال بتین اگه همون چی شد یک کس دو کس زنگ زد مقصد کانال پسین تو 35,000 40,000 تو $1,000 کمی بده خود برای وی ما گفتیم یا برای کمی را ما فروشم это в Екатеринбурге, в Екатеринбург, стартировка. سلام اکنون سوزین سوز کنه خدا شماده این مردم هیچ که خوب نیست در این کرانتین با فکرم همه بزرگش دیگه خوب Можно еще? Да, 24. میشه بردا جون صدادین گرد دادم ای بردا مرجون افراد نکدگی را میدونی چکو میکنیم گفتین سایتون میفروشم نفروخته نه نفروختم ولی نیست یکم بودمی که خشم پروف ناستیم ما چکوراییم سوداگر هستیم من در مسکو که با کرانتین کردن شی مسکو اکا با کرانتین کردن شی حاجی بلیت خپودامای او بلیت خپودامای همین کسی را اقراد نفوره نکود دنیا کسا کوردور نشوه گپای زیوتی نزنه اقراد نمیشنوه سلامت بود حاجی سحری خوردوسی نه برداجون نوای کور اومده نه ساعتی یکم ساعتی کور اومده اکا میگون کرانتین خورده چی اکا میگون با کرانتین کردن چی ممکن نمیدونم کاملا چند سونه کاملا 99,000 کاملا کلمه یوخه پولن کمپیوتاسیا روست گب عوض محمد جون روست گب نمیدونم دیگر جورا فقط یکیترینبورگ خبر داریم شما اکای حوجی نیستین گلاسو اکای حوجی گلاسو شو دیگر بد نه همون خورده سم دوشنایم رئیسو کیفی میشون انشالله نصیب خدا خواهد با نزدیکی نومانم اکای میشون اکای میگن هوی میشه راه راسته خیر چی گپی که میگم برادر جون اگر ما تصدیق کنیم گناهگار شدن ممکنه برای که ها بگیم که هوی نشوه یا مونده مونده بعد میگن که حوجی مقصد دروغ گفتی اگر بگم که ها هوی میشوه یا هوی نمیشوه خیلی همین گپ خیلی وقتی یا ایشون شما بگم گناهگارم ایشون شما بگم گناهگارم برام که خلق میکنم اکا من نمیتونم در اخبار توجیستم میتونی همه کار صدردین جون همه کار اکا میتونی اگر بخوای پریویت نه شما اکا حوجی نیستین اکا سلامت باش پروینه من خودم ترک کلوش دادم اکا 6,000 اکا 6,500 خوبه یا کامیرای دست دیگه شما برادر جون ای کامیرای ما دولی کامیرای خوب نیست برای 4K 6,500 چیه کدوم مدل شده میشه انشالله مردم 01 2022 21 انشالله نصیب شده میشه فوتوآپارات آرامش قلب فوتوآپارات خوبه برای بلوگر سلام علیکم و سلام قصابای یکیترینبورگ خوش اومدی اما لوگم پران تاروی نکه که ما انتظار تا گیرون کنم همو بدهی نکه سلامت باش چند ندیدم موجود ایادم برومده اکا گلستون ممکن
6500 فوتوآپارات کو. برادر جون یه چیتون میگم که فراموش نکنید چیزی که در تای پاتون، چیزی که در دستتون، چیزی که استفاده میبرین، چیزی که میخرین همو خوبه. یگان بار حواس نخرین با چیز رو یگان که همون 65 فوتوآپارات در کمیره من در 100 مرتبه خوبه. برای تو ایخته خودم خونه خود رفتارش خوب میشه. راست میگم عمر جون. چی به مرا اکا کلوچ دادین؟ من نمیدونم آخه کلوچ چیه برام قدودم تا همون کامera یا بار ویدیو مونده بوده ها همون همون کامera ها بلید چند پوله؟ بلید 22400. چوسپین؟ ها؟ نوچه نده؟ نوش دو کتون ای سیور اوه پرکی بدرم همه دودیم ای کلون چه تو دیگه رو همه آه نه نگفته که کلوش دادم گرانسوک شدم اشتم انشالله اپای پرینه خداوند با همه گفت گپا غم غصه دلش مورا میفهمه انشالله که شده میکنه خدا خواهد رها را باور کنید نیکن عجیب تو رو غم دادیم ها اکا گشنه بده سلامت باشه هیچ گپ نیست دادین خدا نگهبانتون باشه حاجی همه کلوچ چی منو داره راستی گپ من درباره کلوچ معلومات ندارم یه برادر گفت که کلوچ با بلاگرو را میتی که در همین وقت افیر سیلکه کانالشون مونن که دیگر رو پدپیست کنن. سلام حاجی چرت رست و بلیت چند سومه 22400 بود. یک چه درک داشتیم ما یکی تیریم بود فقط چه پاسپورت کانسل بتونین که بلیت دسترس کنین دیگه یکم جو دسترس کنم میتونین توجیکستان در ساعت از 00:24 یا همه مردمی که در توجیکستان چخیلی همه یوتیوب چخیلی شما در 100% نشون میتن همه افیروی ما را شما خوش رو میبینه نه اکه او پرسید لیکن مادم دادن کلوچ کو من نپرسیدم بدم اکه ارزون میشیده چی بلیت انشالله ارزون میشه خدا خواهد اپا نمیدونم آخه تام در قطار هوایی بودی اکتیو نبودی برام خدادم من حوز نمیتونم بگیرم شا چخیلی میگیریشم او دالید میدیده این اپا جون کلوش تا گرفتم خفا نشا اکا خودت نمیری توجیکستان ارزون میشه بابای و صابر جون انشالله خدا راضی شه میرم چونه اکا در تاجیکستان ما 24 ساعت در یوتیوب 299 ها زوره من فکرم که همین شد فقط بطره کار میکنه اپای پرینه 299 سومونای اکا اینترنت زوره در اینجا پرینه شرالیو فهمیدم نه که همین روز ما رفتن 99 سم بگذارم یا گفتی که قریب ایسر تو بگیره قچون قاری کنم 99 سمان شد بود تو 299 میگی چی با مرا گفای بیزیب گفتی حاجی من زخ کردی به خدا 299 سمان عمر جون من تره اون گفت گنده نگفتم ما به خدا قسم خیال کم تو دختری برای اون که گفتم که کم ترک شرم دوریده خفه نشه برادر جون چی خفه میشه ما رفتم که بخشش یک ما بودو خفه نکه باشم خیلی شما در گم نیست شما دویم هستید در گروپ خدا نگهبانتون باشه همینجا داریم معلم عمر جون ابوبکر معلم نفهمیدم عمر جون ابوبکر بود با فکر میدونی که ما معلم ما مردکم 2000
дар шотуме партои 3000 худумда мардакум 2000 дар шоту мепартоя 3000 худумда ака дар як моҳ 5000 метия дар як моҳ дар худут мерасона дар кӯдакот мерасона 5000 ҳам 2000 дигар дар телефонот на партояо худ дароӣ кунам марҷон шукрумаи худо соз золотой горат накуна ака горат накуна ака суҳроб чӣ хелай маълим астем шукрумаи худо чӣ ака ана кӯдак надорум ака иншоалло охир дина рӯз шукади бо инфора дирӯз кӯдакдор шуди худо насиб буд ки на улимония 5-6 сол гуфт гапо до як сол як ҳафта пеш шуд мерай меиса якҷо ба кӯдакдор меша иншоалло апаҷон дар ҳаққи дуогӯ ҳастем худо хоҳад ҷафар пеши язнан рафти фарзанддор меша иншоалло насиб дунё бо умед аст парвина ресо маҳкам шид о ресо маҳкама э брат худат намерай тоҷикистон бобоев сабирҷон агар раҳо кушода шавам паспорти русӣ дорум охе ва паспорти русӣ мумкин неста шармм бидонед садрдин бо чӣ гап шид садрдинҷон бо чӣ гап шид ядам ход мебара ядам меё як гапо мегӣ чӣ шарм дорем рост мегем охе ҳамон ховарака бечора ҳамин гапи ман роста мега ки хиштоманам роӣ мекунад як ҳафта дар ҳамон эфир гапзад як ҳафта роиш мекунад пеш 16 ҳафта 2 ҳафта бо мезана мерава инҷо ягон ҷои чӣ неста ҳама ҳастем ки худованд иншоалло дуогӯ ҳастем ки идофа бирад соҳиби фарзанд шавад бия ягон ҷои чӣ неста барои одамои баақл ба фаросат ягон ҷои айбу шармш неста ака худа дар куҷо зиндагӣ мекунӣ ин сурат билдирем қатима сурат мегӣ бародарҷон ака ҳоҷи мара меган пасол рав меша ака рафта москва акаҷон беҳтарин мешава ҳеҷ гап нест садриддинҷон зинда бош вай бахшиш ака рост мегӯй зинда бош чате нида апаҷон одамое ки тоҷикистон паспорти тоҷикистонда россия омада наметавонанд ира фикр ира фром касе гуфтаед нотуғри гуфтага омад наметавонанд ана мешид оле ҳама омада буд барам қа сабр кун ҳамаш меша иншоалло бале бовар надошта бошед шин ҷанбу ака мешава муаллим умарҷон абубакр ҳамашон дуруста умарҷон касе ҳасти сағара мешиносӣ баъд ҳамаи шиноси одаморо мекои гапои беҳуда мегӣ баъд мегӣ ки ҳарчи мегӯям сабқат бимурам ами мегӯям ку чира дарахта айдрини худаш кир мехӯра сағарача ами шиноси дӯсти рафиқи бу ҳар гапои бемаънӣ мегӣ кай мешавараҳо тинч иншоалло насиб худо хоҳад шид хабартон мекунем пешакӣ ҳечи гуфта наметунем ҳамин рӯз як бародар занг зад пурсид ки ам хеле ака намедонӣ пешакӣ кай рес мешавад чӣ гап мешавад ман қа ҷавобш додам агар касе ки бидона вай ё ҷодугара ё ки фолбина ё пешбина мо намедонем бо меган то шашум то мери то сета полни осмотр мегзарӣ ака ҳоҷӣ тағанна соат $10 мешава ака бо меган 6 мери бо 2 полни осмотр рост меган дар тоҷикистон ака нарх набошад чиш намедонам осмотр мегзаред 2 рӯз маҳкам мекунам ака номер дорен чиҳо номер дорум ватсапм кор мекунам имо кор намекунам дам видеомон ҳаста 982 65 худо нигаҳбонтон боша ин одамое ки омадан ба фикрам хоб карданӣ нестанд имсол иншоалло насиб давай саҳар мехез соати 6 мере қатима тайёрӣ чита бирӯбарди айсумка точно бехал мемонди сасикӯбадаги қатки қатиё ана хеба сара ход гибре
جان خیلی خوبی خوش خدا نگهبانتون باشه همه کسا پناهتون به خدا خدا نگهبانتون باشه کدام را چی گپی گفتیم خوب کردیم بخشش میپرسیم خدا نگهبانتون باشه ما را ببخشین خداوند بزرگ است همه بنده را میبخشه شما ما انا یک بنده خودمون گناهگاریم اگر با یک کس نبخشیم خداوند چندین بار ما را برای نبخشیدن ما با جزا میده برای همین کوشش کنیم برادرها که یکدیگر را ببخشین انا بهترین میشه خدا نگهبانتون باشه معلم باشی خفه نشی عمر جان نه خطا شناس میکنه بسیار خوب میشه ای سلامت باش خدا بخشه ما را بله ما خودمون گناهگاریم برای نبخشیدن یک بنده انا ما چندین گفتی گپا گناهی دیگه در کلمون بار میشوه انشالله نصیب که ما هم همه را بخشیدیم کسی که ما را خفه کرده است ما کسی مقصد کسی ما قرضدار است بخشیدیمش ما کسی را گناه کردیم مثلا خفه کردیم آیا بخشش میپرسیم علیکم السلام ای کجاش میشی نه کسی را که خفه که میبخشی کسی را گپی سخت زدیم با بعضی گپوی هسته که مقصد نگوی نمیشوه و همین خاطر چی گپ نخواه گفتیم در سر قلب بخشیم چیستیم که اگر نبخشین خیلی توکلتون به خدا نه که کدام بنده ای که نمیبخشه و تکبر میشوه سلام بش انشالله هیچ کی خفه نیسته ما هم هیچ کی خفه نیستیم انا آدم وقتی که نبخشه و تکبر میشوه تو میدونه که حکم تکبر چی است انا وقتی که یکدیگر را بخشیدین یک کس بخشین یک کس شما را میبخشه با همین خاطر کوشش کنیم که مقصد یکدیگرتون رو خفه نکنیم ها درست میگیم ما با نصیحت نیستیم ما انا در پناه الله باشه سلامت باش رحمت ما با نصیحت نیستیم ما مقصد ایوش ما غلطیدگی نیستیم ما یکم عالم نیستیم ما یکم جهان گفتی گپا جهانگیر نیستیم ما هم یک بچه گفتی گپا خاک سریم یک صغیره قدی کوچه تکا چی باشه تکبری تکا نگفتم تکبری خود نشونتی کتگی میکنه کو همون تکبری منوش هم کتگی میکدگی هم خیلی یک کس قرض داد مقصد دیگه از دستویتش کدام میگیره غمش دادن میگیره یا یکی مقصد یک کس خفهش میکنه یک کس خفه میکنه ای میگه بخشش نمیپرسه همیدی کتگی میکنه ما با کتگی کنی هم گفتی گپو نمی ارزیم که بسر یک کس کتگی کنیم زنده باش ما زور اونا میرسه با یک کس که زوری کنیم یک کس بزنیم برای هم که بخشش میپرسیم هزار با بخشش میپرسیم که گناه کردیم یکی ما بودا گپمون سختون رسید بخشش شما هم کوشش کنین که حرکت کنین که یک کس مقصد ای صبح روی ترس نیو روی حرمت احترام انسان بدنش یک بارک بخشش پرسین توکلش به خدا نفره که یک کس می بخشه انشالله که با گناه کنه با یک کس می بخشش سکیره سلام بگو سکیرش چه؟ مجا خدا نگهبانتون باشه همه کسا پناهتون به خدا چی گپ خواهش ما انشالله شما ده خبردار میکنم باشه سلامت باشه شکرانه خدا اینجا شرایط زندگی ما خوب است شکرانه خدا تمام نیست خدا نقبت شو بخیر بیاره همش خوب است پناهتون به خدا خدا نگهبان دوستان عزیز این شهر یک بار دیگه نشونتون میتیم به حضور تماشا کنید خدا نگهبانتون باشه لایک فراموش نکنید
панотон ба худо. ҷеки таганс гирад ҷеки соза. Ҳами ютуб дабза мебураям. Панот ба худо бародарҷон. Худо нигаҳбонат боша. Оли таганс гирад бурам ба бо видеош мекунем иншоалло.